سلام دوستان عزیز، خوش آمدید به کانال عمر واسه. دوستان عزیز، در این نوار زیاده از 10 ماشین باشد از شهر و ناحیه است. ماشین باشد همش ماشین درخواسته شماست و ارزانه که نوار را با دقت تا آخرش تماشا کنین. از نرخ و نوای ماشین با خبر شین. فکرهایتون رو در تگ ویدیو در کامنتر نویسونید. کورس در بالای اکران برادرها. در کانال ما ابونه شین، ویدیو را لایک کنین، زنگولشه کانال پخش کنین تا که نوار ما را پیش از همه تماشا کنین. ماشین نوبتی ما پلاس رفت در کوزوی کاروان. سال بروریش سال 1995 سال. موتورش باشه 1.6 لیتر، سوشواری باشد گاز بنزینه. چقدر که نواری ما دیدین سالانی ماشین همه در اپراستوی کاروک پرداش مکانیکای مانگتافون داشته است میگه سوی ماشین. چقدر دیدین در نواری ما سستانی سالانی ماشین یک سال حجت داره 4 بالون ناو که گس میگه سوی ماشین нарша бошад 28000 сомонӣ гуфтесад бо самоомилат доша арзона мешидад. мошинаи нав қарор дорад дар шаҳри душанбе. касони харидори аниқа мошина аз даст задед, марҳамат дар номерои рӯи экрамдагӣ занг бизанед, вариантитон пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. мошин навбатии мо Pelaus Rev дар кузови седан. соли бароришаш соли 1996 солай. моторш боша 1.6 литр буда, сӯшворӣ бошад газ бензина. ин аст салонаш. ҳамаи дар простояй, передаш механикай. магнитофон доштаги аст мега соҳиби мошин. чиқар дар навори мо дидест салони мошина. 4 балонш 80%, рангаш сирх аст. ба қарби хадавои каги аст мега соҳиби мошин. 3 моҳ ҳуҷҷат дорад, нарша бошад 30000 сомонӣ гуфтесад бо самоомилат доша арзона мешида. мошина нав қарор дорад дар ноҳияи вахш. марҳамат бародаро дар номерои рӯи экрамдагӣ занг бизанед, вариантитон пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. мошини навбатии мо Volkswagen дар кузови универсал. соли барориша соли 1993 солай. моторш боша 1.6 литр буда, сӯшворӣ бошад газ бензина мега соҳиби мошин. ҳамаи дар простоя коробка передаш механика. магнитофоном доштаги аст мега соҳиби мошин. 4 балонаш 50%, қай 4 дискаи молодежни задаги ба қариби ҳуҷҷатош тамом шудаги аст мега. беранаш камтар кору бор дорад. мошина нав қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нарша бошад 12000 сомонӣ гуфтесад бо самоомилат дошта арзона мешидад. марҳамат бародаро мошина аз даст задед, дар номерои рӯи экрамдагӣ занг бизанед, вариантитон пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. мошини навбатии мо Pelaus Rev дар кузови караван. соли барориша соли 1997 солай. моторш боша 1.6 литр простой буда, сӯшворӣ бошад газ бензин ҳастаин салонаш. ҳамаи дар простоя коробка передаш механика. магнитофон радио низ доштаги аст. чиқар ки дар навори мо дидесен салони мошина дӯстони азиз. 5 моҳ ҳуҷҷат доштаги буда, 4 балонаш нав аст, краска сӯхтагия, краска талаб мекунад мошин. нарша бошад 25000 сомонӣ гуфтесад бо самоомилат доша арзона мешидад. мошина нав қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. касони харидори аниқа мошина аз даст надед, марҳамат дар номерои рӯи экрамдагӣ занг бизанед, вариантитон пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. мошини навбатии мо Pelaus Rev дар кузови хачибек. соли барориша соли 1995 солай. моторш боша 1.6 литр простоя, сӯшворӣ бошад газ бензин ҳастай. ҳамаи дар простой буда, коробка передаш механика. магнитофон радио низ доштаги аст мега соҳиби мошин. чиқар ки дар навори мо дидесен состояни мошина. 4 балон қай хадавои нав каги аст, 6 моҳ ҳуҷҷат дорад. нарша бошад 22000 сомонӣ гуфтесад бо самоомилат доша арзона мешидад. мошина нав қарор дорад дар шаҳри бохтар. касони харидори аниқа бародаро мошина аз даст надед, марҳамат дар номерои рӯи экрамдагӣ занг бизанед, вариантитон пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. мошини навбатии мо Pelaus Rev дар кузови караван. соли барориша соли 1996 солай. моторш бошад 1.6 литр простой буда, сӯшворӣ газ бензина. ҳамаи дар простой буда, коробка передаш механика.
магнитофон радиом низ доштагӣ аст мегӯяд соҳиби мошин. чӣ хеле ки дар навори мо дидесен сасани мошина рангаш сабз, 4 баллонаш 80% мегӯяд соҳиби мошин ба қариби хадавои кадагие мегӯяд. 5 моҳ ҳуҷҷат дорад, нарша бошад 22000 сомонӣ гуфтесад, бо сом муомила доша арзонам мешидай. мошинаро қарор дорад дар шаҳри Бохтар. марҳамат дар номери рӯи экрамдагии занг бизанед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. мошини навбатии мо пиластраҷи универсал соли бароришаш соли 1999 солай. моторш боша 1.6 литри простой бида, сӯшворӣ бошад газ бензин ҳастай. ин салонаш ҳама даро простоя, коробка передаш механикай, дивидром задагӣ аст, кондитсионераш кор мекардаги аст мега соҳиби мошин. чӣ хеле ки дар навори мо дидесен салони мошина 4 баллонаш қай хадавои нав кардаги аст мега соҳиби мошин, ранга сиёҳай. 1 сола ҳуҷҷат дорад, нарша бошад 39000 сомонӣ гуфтесад, бо сомомила доша арзонам мешидай. мошинани қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касони харидори аниқа бародарон мошина аз даст дадед, марҳамат дар номери рӯи экрамдагии занг бизанед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. чӣ хеле ки бародарон дархост кардед на Мерседес Сечка соли бароришаш соли 1996 солай. моторш боша 1.6 объем мебуда, сӯшворӣ бошад газ бензина. ин салонаш 4 дар электропакет бида, коробка передаш механикай, дивидром задагӣ монитором дорад, кондитсионераш кор мекардаги аст. чӣ хеле дар навори мо дисен салони мошина 3 моҳ ҳуҷҷат дорад, нарша бошад 33000 сомонӣ гуфтесад, задни камерам задагӣ аст, боз ҳам муомила доша арзонам мешидай. мошинани қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касони харидори аниқа мошина аз даст натед, марҳамат дар номери рӯи экрамдагии занг бизанед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. чӣ хеле ки бародармон дархост кардид, ина Мерседес компрессор соли бароиша соли 2010 солай. мотор объем дабда, сӯшворӣ бошад бензини холӣ аст, мошини вообще газа дидагӣ нест. ин салонаш 4 дар электропакет бида, коробка передаш механикай, магнитофон дивидром задагӣ аст мега соҳиби мошин, кондитсионер доша, кондитсионераш кор мекунад, мултирӯз задагӣ. чӣ хеле дидесен дар навори мо сасани мошина 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллон қай 4 изгаи престиж задагиай, нарша бошад 55000 сомонӣ гуфтесад, бо сомомила доша арзонам мешидай. мошинани қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. касони харидори аниқа мошина аз даст натед, марҳамат дар номери рӯи экрамдагии занг бизанед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. чӣ хеле ки бародарон дархост кардед на Toyota Corolla 1 соли барориша соли 2006 солай. моторш боша 1.6 инжектор задагӣ буда, сӯшворӣ бошад газ бензина. ин салонаш ҳамаи даро электропакет буда, коробка передаш бошад механикай, дивидром задагӣ монитором дорад, кондитсионераш кор мекунад мега соҳиби мошин. чӣ хеле ки дар навори мо дисен састаяни мошина 6 моҳ ҳуҷҷат дорад, 4 баллон қай 4 изгаи престиж задагӣ мега соҳиби мошин, нарша бошад 40000 сомонӣ гуфтесад, бо сомомила доша арзонам мешидай. мошинани қарор дорад дар шаҳри Душанбе. марҳамат занг бизанед дар номери рӯи экрамдагӣ маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин